ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. ҳамватанони азиз, хоҳаро, бародаро, кор дар шаҳри Екатеринбург, смена 2300, улица Монтажников 22, район сортировка мешавад. Ҳар 2 ҳафта расчёт мешавад, бародари азиз, во время. Кор фастовка. Помидор ҳаст, начной смена ҳаст, рӯзона. Хоҳаро, бародаро, фақат документдор бояд бошед. Ё гражданини Россия бошед, ё патент дошта бошед. Бе документ намегирем, бародари азиз. Ва баъзе бародаро пайдо мешаванд, мегӯянд ки 3000 бошаду 3500 4000. Ин хеле кор нест. Сразу ответ метиҳам. Хеле одамоба равед стройка ва усто бошед, ана хи кор кунед. Кирпич занед онҷо ва семенблок занед, объем ҳай мисол. Метавонед бехи пули калона кор кунед. О аслан бародаре ки 1500 бор розӣ кор кардам. Инҷа 2300. По поводу квартира. Агар ҳамон недалеко ҳамонҷо ягон квартира доред, якхонагӣ бошад, 3-4 кас зиндагӣ мекунед, 20000 бошад, 25000 бошад, мо 10000-шо метем. Ё 25000 бошад, бо ман гап зада мекунам, 12-12,500-шо метем. 30000 бошад, 15000-шо метем. Ба шарте ҳамон хона касе зиндагӣ мекунад, коргарои мо бошад, фирми мо ба кор кунанд. ҳамин наворо падлиса кунед, ҳамин моҳи Рамазон ба як хоҳар ё як бародар ба ҷои кор таъмин мешавад. Онҷо ҳама бародари тоҷик кор мекунанд. Бригадирам тоҷик мисол. Пулаш во время вақту соаташ ки бародари азиз, ҳамин наворо падлиса кунед, шояд хоҳари бародар ба ҷои кор таъмин мешавад, ҳамин моҳи Рамазон ба сабабаш ба шумо низ мерасад. Баъдан дига кору ҳаст ва дига кору пулаш камтар ҳаст, ҷои хобаш кади 2200 100 рубл камтар благоустройство. Ҷои хобаш бепул мисол патентоно метиҳад. Ин дуюм вариант. бохи даромони аъло бошед, бародари азиз. Дар хизмати шумо ҳастем, камем бошад. Агар касе мо кор карда истодааст, регистратсия оригинал 100% гарантияш кати да кор бошад, нависед номерои ман ватсапам дар зернавод, перевод документ, бо дигар хизматрасониҳо агар лозим бошад, экзамен чиз, акои Кароматулло, ҳоҷи Кароматулло дар хизмати шумо ҳастанд. Офиси мо дар Сулеймонов 53А, сеюм этаж, офиси 1.